салому алайкум дӯстони азиз, чӣ хеле ки дида истодааст. Айни ҳол мо дар Московский областной суд қарор дорем. Имрӯз бояд суди сиёмин шавад. Ҳамон ҷинояткоре ки тариқи таҷовуз кардан духтараки ноболиғи 5-солаи тоҷикро ба қатл расонда буд. Хуб, айни ҳол мо қарор дорем дар ҳамин суд ҳозир хабарнигорон инҷо омаданд. Айни ҳол якчанд хабарнигорро ҳозир мо дидем ки аз Мир 24 буданд. хуб, айни ҳол ворид мешавем, мебинем кани аз фаъолони тоҷик ки дар ин ҷо ҳузур дорад. хуб, баъзеҳо дар дохили толоранд. Ман чӣ хеле ки инҷо дидам, ози бачаҳои тоҷик, ман худам шоҳид будам ки омаданд, салом алейк кардем ва дохил шуданд ба вориди суд. хуб, дӯстони азиз, бо мо бошед, моро тарк накунед. Мо натиҷагирӣ мекунем аз натиҷаҳои суд ва чизе ки бошад ба шумо ҳатман аз натиҷаҳои суд хабар медиҳем. шумо метавонед видеоро лайк гузоред ва интизори натиҷаи суд бошед. мо ҳатман ба шумо хабар медиҳем. боқӣ саломату хонаобод бошед дӯстони азиз.